ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. 29 апрел таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон дар семоҳаи якуми соли 2026 ва вазифаҳо барои то охири соли 2026 баррасӣ шуд. зимни суханронии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии кишварро дар семоҳаи якуми соли 2026 таҳлил намуда дар назди масъулини сохторҳои давлатӣ вазифаҳои мушаххас гузоштанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба вазъи сиёсии ҷаҳони муосир, маҳдудиятҳои иқтисодиву тиҷоратӣ ба кишварҳои ҷаҳон ва оқибатҳои тағйирёбии иқлим, таъмин намудани суботи иқтисодӣ, ҳифзи бозори дохилӣ ва коҳиш додани таъсири омилҳои беруниро вазифаи аввалин дараҷа шумориданд. таъкид гардид ки бо вуҷуди таъсири омилҳои берунӣ дар семоҳаи якуми соли 2026 рушди иқтисоди миллӣ дар сатҳи 8% таъмин гардид. ин нишондиҳанда асосан аз ҳисоби афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 14%, кишоварзӣ 8%, маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 34%, хизматрасонии пулакӣ 8.5% ва гардиши савдо 22% ба даст омадааст. зикр карда шуд ки ҳаҷми боркашонӣ 14% ва мусофиркашонӣ 11% афзоиш ёфт. дар баробари ин сатҳи таваррум 1.2%-ро ташкил дод ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта пасттар мебошад. президенти кишвар истифодаи сарфакоронаи захираҳои таъмини амнияти озуқаворию энергетикӣ ва рушди истеҳсоли рақобатнокро зарур шумурданд. ба ҳукумати кишвар, вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ супориш дода шуд ки устувории макроиқтисодиро нигоҳ дошта барои пешгирии таъсири хавфҳои берунӣ тадбирҳои саривақтӣ ва муассир андешанд. дастур дода шуд ки роҳбарони сохторҳои марбута истифодаи самараноку сарфакоронаи захираҳоро таъмин намуда рушди истеҳсолоти рақобатноки ватаниро вусъат диҳанд ва вобастагӣ аз воридотро коҳиш диҳанд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки дар давраи ҳисоботӣ иҷрои қисми даромади бюҷети давлатӣ дар маҷмӯъ мусбат арзёбӣ мегардад. нақшаи даромад дар сатҳи 183% таъмин гардида ба бюҷет зиёда аз 16.7 миллиард сомонӣ ворид шуд. аз ҷумла аз ҳисоби мақомоти андоз 119.4% ва хадамоти гумрук 102.9%. аммо таҳлил нишон медиҳад ки дар паси ин нишондиҳандаҳои умумӣ камбудиҳои ҷиддӣ ҷой доранд. яке аз масъалаҳои нигаронкунанда афзоиши бақияпулиҳои андоз мебошад, изҳор доштанд муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. бо дар назардошти вазъи зикршуда ба вазорати молия, кумитаи андоз ва хадамоти гумрук супориш дода шуд ки якҷо бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ иҷрои пурра ва босифати қисми даромади бюҷети давлатиро таъмин намуда барои коҳиш додани бақияпулиҳои андоз ва пешгирии афзоиши онҳо чораҳои таъхирнопазир андешанд. инчунин мақомоти марбутаи кишвар аз сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш гирифтанд ки барои маъмуркунонии бехатарии андозу пардохтҳо пурзур намудани назорати гумрукӣ, тавсияи манбаъҳои андозбандӣ ва дарёфти сарчашмаҳои нави даромад тадбирҳои муассир роҳандозӣ намоянд. вазорати молия вазифадор карда шуд ки иҷрои саривақтии ӯҳдадориҳои иҷтимоии давлат аз ҷумла пардохти пурраи музди меҳнат, нафақа ва дигар кӯмакпулиҳоро таъмин намуда маблағгузории соҳаҳоро таҳти назорати қатъӣ қарор диҳад. зикр гардид ки ҳоло дар кишвар 87 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумии 51.6 миллиард сомонӣ амалӣ шуда истодааст ки барои рушди иқтисоди миллӣ ва пешбурди соҳаҳои калидӣ заминаи устувор мегузорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки аз рӯи таҳлилҳо раванди татбиқи лоиҳаҳои амалкунанда ҳанӯз ба талаботи мавҷуда пурра ҷавобгӯ нест. бино ба таъкиди роҳбари давлат, қафомонӣ пеш аз ҳама дар татбиқи лоиҳаҳои марбут ба рушди инфраструктураи энергетикӣ, беҳдошти замин ва обёрӣ, инчунин баъзе иншооти соҳаи маориф ба мушоҳида мерасад ки ин натиҷаи бевоситаи сусти идоракунӣ ва назорати нокифоя мебошад.
муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сохторҳои масъул супориш доданд, ки пеш аз ҳама татбиқи саривақтӣ ва босифати лоиҳаҳои сармоягузории давлатиро таъмин намоянд ва иҷрои нақшаҳои молиявиро зери назорати қатъӣ қарор диҳанд. ҳамчунин камбудиҳои ҷойдоштаро фавран бартараф намуда ба ҳолатҳои кашолкорӣ ва истифодаи ғайрисамараноки маблағҳо роҳ надиҳанд. дастури дигар вобаста ба тақвият додани ҳамкорӣ бо шарикони рушд барои ҷалби маблағҳои иловагӣ ва истифодаи самараноки онҳо дода шуд. ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ яке аз омилҳои калидии рушди иқтисоди миллӣ, таъсиси ҷойҳои кори нав ва ворид намудани технологияҳо арзёбӣ гардид. дар робита ба камбудиҳои ҷиддӣ супориш дода шуд, ки Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ сабабҳои коҳиши ҷалби сармояи мустақими хориҷиро ҳамаҷониба таҳлил намуда, дар муҳлати 1 моҳ нақшаи чорабиниҳои мушаххасро пешниҳод ва иҷрои минбаъдаи онро таъмин намоянд. дигар сохторҳо ӯҳдадор шуданд, ки фаъолияти худро дар самти ҷалби сармоя ва муаррифии имкониятҳои иқтисодии кишвар ба таври куллӣ тақвият бахшида, барои ҷалби ширкатҳои бонуфузи хориҷӣ ба лоиҳаҳои афзалиятнок тадбирҳои мушаххас андешанд. зимни суханронӣ ва таҳлили вазъи ҷалби сармоя, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон самтҳои сармоягузориро муайян намуда супориш доданд, ки маблағҳо ба соҳаҳои коркард, технологияҳои муосир ва истеҳсоли маҳсулоти дорои арзиши иловашуда равона карда шаванд. барои баланд бардоштани мавқеи низоми бонкии кишвар ба талабот ҷавобгӯ сохтани сохтори қарздиҳӣ, дастгирии соҳибкорони хурдумиёна, рушди ҳунармандӣ ва беҳсозии вазъи пардохтҳои ғайринақдӣ супориш дода шуд, ки Бонки Миллӣ якҷо бо ташкилотҳои қарзӣ татбиқи самараноки сиёсати пулию қарзиро таъмин намоянд. барои нигоҳ доштани устувории пули миллӣ ва коҳиш додани фишорҳои қурбӣ тадбирҳои иловагӣ андешанд. ҳамчунин дастур дода шуд, ки барои паст намудани фоизи қарзҳо, беҳтар кардани дастрасии соҳибкорон ба захираҳои молиявӣ, дароз намудани муҳлати қарздиҳӣ ва афзоиши маблағгузорӣ ба соҳаҳои афзалиятнок, бахусус истеҳсолоти ватанӣ, чораҳои мушаххас роҳандозӣ карда шавад. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақомоти дахлдорро вазифадор намуданд, ки барои густариши пардохтҳои ғайринақдӣ, рушди инфрасохтори рақамӣ, фароҳам овардани шароити мусоид барои истифодаи воситаҳои электронии пардохт ва ҷорӣ кардани низоми ягонаи пардохт дар тамоми минтақаҳои кишвар, бахусус дар ноҳияҳои дурдаст, чораҳои қатъӣ андешанд. бо назардошти аҳамияти рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва ба талаботи замон мутобиқ сохтани он, ба сохторҳои масъул супориш дода шуд, ки гурӯҳи кории байниидоравӣ оид ба рақамикунонии соҳаи буҷет ва молия таъсис дода шуда, аз натиҷаи фаъолияти он ҳар 3 моҳа ба ҳукумати кишвар ҳисобот пешниҳод карда шавад. вазорати рушди иқтисод ва савдо вазифадор гардид, ки платформаи ягонаи рақамии мониторинг ва арзёбии иҷрои ҳуҷҷатҳои стратегиро бо истифода аз зеҳни сунъӣ ҷорӣ намояд. ҳамзамон ба вазорату идораҳо супориш дода шуд, ки хизматрасониҳои давлатиро ба портали ягона ворид намуда, аз низомҳои ҷудогона худдорӣ намоянд. барномаҳои омӯзиш ва бозомӯзии кадрҳоро тақвият дода, сатҳи омодагии мутахассисонро ба талаботи иқтисоди рақамӣ мутобиқ гардонанд. таъкид карда шуд, ки ҳамаи сохторҳои давлатӣ ӯҳдадоранд, ки эътирофи пурраи ҳуҷҷатҳои электрониро таъмин намуда, расмиёти зиёдатӣ ва такрориро бартараф созанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рақамикунониро талаботи замон ва шарти муҳими таъмини рушди устувории кишвар номиданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни таҳлили вазъи соҳаи саноат ба масъулон супориш доданд, ки сабабҳои коҳишёбии саноати истихроҷро ҳамаҷониба таҳлил намуда, барои бартараф кардани онҳо пешниҳодҳои мушаххас мансур созанд. коркарди пурраи маъданҳо ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоиро дар дохили кишвар ба роҳ монда иқтидорҳои бозистодаро ба кор дароранд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъмин намудани амнияти озуқавориро барои кишвар масъалаи стратегӣ ва ҳаётан муҳим номиданд. бо назардошти муҳимияти ин масъала, сохторҳои марбута ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо аз роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш гирифтанд, ки кишти баҳорӣ ва такрориро саривақт анҷом дода, истифодаи самараноки замин ва гирифтани 3-4 ҳосилро таъмин намоянд. киштии зери плёнка ва обёрии
қатрагиро ва се ба роҳ монанд. барои пешгирии талафоти занбури асал, рушди чорводорӣ, зиёд намудани истеҳсоли гӯшт ва дигар маҳсулоти асосии озуқаворӣ, инчунин коҳиш додани вобастагӣ аз воридот тадбирҳои мушаххас андешанд. дастурҳо ҳамчунин барои беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо ва истифодаи самараноки захираҳои об дода шуд. дигар сохторҳо ӯҳдадор шуданд ки барои таъмини соҳа бо нуриҳои минералии ватанӣ ва коҳиш додани вобастагӣ аз воридот чораҳои таъхирнопазир андешанд. ба андешаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ин талаботи замон, вазифаи давлатӣ ва масъулияти бевоситаи тамоми роҳбарону кишоварзон мебошад. таъкид гардид ки дар се моҳаи якуми соли 2026 гардиши савдои хориҷии кишвар ба 2 миллиарду 676 миллион доллар расида, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 12,8% афзоиш ёфтааст. бо вуҷуди ин, тавозуни савдо манфӣ боқӣ монда, ҳаҷми он ба 1 миллиарду 648 миллион доллар баробар гардидааст. бинобар ин, вазоратҳои рушди иқтисод ва савдо, саноат ва технологияҳои нав, агентии содирот ва дигар сохторҳои марбута вазифадор карда шуданд ки афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулоти коркардшуда ва дорои арзиши иловашударо таъмин намоянд, вобастагии бозори дохилиро аз воридот коҳиш дода, истеҳсоли маҳсулоти рақобатноки ватаниро тақвият бахшанд ва диверсификатсияи содирот ва густариши бозорҳои хориҷиро таъмин намоянд. дар идомаи сухан, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазъи соҳаи маорифро таҳлил намуда, барои истеҳсоли камбудиҳо дар ин бахш аз ҷумла супориш доданд ки ҷиҳати баландбардоштани сифати таҳсилот ва мутобиқ намудани он ба талаботи бозори меҳнат тадбирҳои иловагӣ андешанд, якҷо бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ фарогирии кӯдаконро ба муассисаҳои томактабӣ тавассути рушди шаклҳои алтернативӣ ва бахши хусусӣ зиёд намоянд. иҷрои босифати барномаи рушди фанҳои дақиқро таъмин намуда, таъмин кардани муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳо ва озмоишгоҳҳои муосир вусъат бахшанд. ҳамчунин вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазифадор карда шуда ки барои бартараф намудани норасоии кадрҳои тиббӣ, махсусан дар шаҳру ноҳияҳо ва деҳоти дурдаст, тақсимоти самараноки хатмкунандагонро таъмин намоянд. баҳри рушди соҳаи дорусозӣ ва коҳиш додани вобастагӣ аз воридот тадбирҳои амалӣ андешанд ва назорати қатъии сифати доруворӣ ва молҳои тиббиро пурзур намоянд. бахши дигари суханронии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳлили иҷрои нақшаи корҳои ободониву бунёдкорӣ ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ буд. таъкид гардид ки то ба имрӯз 106,7% корҳои созандагӣ таъмин гардидааст ва ин нишондиҳанда аз саъю талоши созандаи мардуми кишвар ва фаъолияти самараноки мақомоти давлатӣ шаҳодат медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки бо вуҷуди дастовардҳо дар баъзе шаҳру ноҳияҳо иҷрои нақша ҳанӯз қонеъкунанда нест. бо дар назардошти ин ба роҳбарони вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва намояндагони мақомоти марказӣ қатъиян супориш дода шуд ки барои бартараф намудани қафомонӣ ва иҷрои пурраи нақшаи корҳои ободонию бунёдкорӣ тадбирҳои таъхирнопазир андешанд, ба сифати корҳои сохтмон диққати аввалин дараҷа зоҳир намоянд, ҷалби сармояи хусусӣ ва иштироки фаъолонаи аҳолиро дар корҳои созандагӣ боз ҳам тақвият бахшанд. дар баррасии натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон дар се моҳаи якуми соли 2026 ҳамчунин оид ба иҷрои нақшаҳои даромади бюҷет, пардохти маошу нафақа, ҳисоботи вазирони рушди иқтисод ва савдо, молия, кумитаи давлатии андоз, хадамоти гумрук, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, Бонки миллии Тоҷикистон ва дигар шахсони масъул шунида шуд. дар идомаи маҷлис, стратегияи рушди соҳаи алоқаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 барномаи таъмини намудани муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳои фанӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ барои солҳои 2026-2030, барномаи давлатии рушди хизмати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 ва ҳисобот оид ба заминаҳои мавҷуда, тақсимоти онҳо аз рӯи гурӯҳҳо, намудҳо ва истифодабарандагони замин ба ҳолати 1 январи соли 2026 баррасӣ гардида, аз рӯи онҳо қарорҳои
дахлдор қабул карда шуд. дар фароварди маҷлис президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар таваҷҷӯҳи аъзои ҳукумат, роҳбарони вазорати идораҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо ва дигар ташкилоту муассисаҳоро ба иҷрои ҳатмӣ ва самарабахши дастуру супоришҳои президент ва ҳукумати кишвар ҷалб намуданд. ҳамчунин оид ба вусъати корҳои созандагию ободонӣ ва таҳияи барномаҳои сазовори фарҳангӣ ба истиқболи ҷашни умуми миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дастурҳо дода шуд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими музди меҳнат ва пардохти иловапулӣ ба музди меҳнати кормандони соҳаи технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ ба имзо расид. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаи баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолиро яке аз афзалияти аввалиндараҷаи сиёсати иқтисодию иҷтимоии давлат муайян карда барои рушди самтҳои гуногун тамоми имконоти мавҷударо сафарбар менамоянд. дар ин раванд имзои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими музди меҳнат ва пардохти иловапулӣ ба музди меҳнати кормандони соҳаи технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ нишонаи возеҳи таваҷҷӯҳи хоса ва ғамхории пайвастаи роҳбарияти олии давлат ба соҳаи технологияҳои муосир, рушди сармояи инсонӣ, қадами муҳим дар роҳи таҳкими иқтидори зеҳнии кишвар ва рақамисозии соҳаҳои ҳаёти мардум мебошад. фармони мазкур идомаи мантиқии сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат дар роҳи гузариш ба иқтисоди рақамӣ ва татбиқи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мебошад. дар шароити ҷаҳонишавӣ ва гузариши бо суръати иқтисодиёти ҷаҳон ба низоми рақамӣ ин иқдоми пешвои миллат заминаи устувори ҳуқуқию молиявиро барои таҳкими иқтидори зеҳнии кишвар фароҳам оварда бо назардошти таҷрибаи ҷаҳонӣ низоми ҳавасмандгардонии мутахассисони соҳаи технологияҳои иттилоотиро ба таври намоён тағйир медиҳад. фармон ҳадаф дорад ки бо ҷалби кадрҳои баландихтисос ба хизмати давлатии рақобатпазирии бахши давлатиро дар бозори меҳнат таъмин намояд. ин санъат на танҳо масъалаи ҳавасмандгардонии моддӣ, балки суръат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ, дастгирии омӯзгорони фанҳои рақамӣ, кафолати амнияти иттилоот ва соҳибихтиёрии технологияи Тоҷикистонро дар марҳилаи нави рушд фаро мегирад. бо қабули санади мазкур низоми нави ҳавасмандгардонӣ ҷорӣ мегардад ки он на танҳо ба собиқаи корӣ, балки бевосита ба салоҳияти касбӣ ва сертификатсияи байналмилалии корманд вобастагӣ дорад. ин иқдом барои ташкилии ҳукумати электронӣ ва таъмини амнияти иттилоотии кишвар заминаи устувор фароҳам меорад. маблағгузории маоши зиёдшуда пурра аз ҳисоби маблағҳои буҷети давлатӣ таъмин карда мешавад. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия лоиҳаи созишномаи лизингии пешакӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии рушд вобаста ба лоиҳаи рушди сайёҳии ҳушманд ва таҳсилот дар соҳаи соҳибкорӣ, созишномаи қарзӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии рушд оид ба маблағгузории иловагии лоиҳаи интиқоли нерӯи барқ ва тиҷорат дар Осиёи марказӣ ва Осиёи ҷанубӣ Каса-Ҳазор Тоҷикистон, созишнома иҷрои пешакии байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии рушд оид ба маблағгузории иловагии лоиҳаи интиқоли нерӯи барқ ва тиҷорат дар Осиёи марказӣ ва Осиёи ҷанубӣ Каса-Ҳазор Тоҷикистон. созишномаи иловагӣ ба созишномаи сармоягузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авесто гурӯҳ ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Артел Инжиниринг энд менеҷменти ҷумҳурии Узбекистон оид ба сохтмон ва истифодабарии корхонаи истеҳсоли техникаи маишии Артел Авесто Электроникс дар шаҳри Душанбе аз 12 декабри соли 2019 ва лоиҳаи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маърифати экологии аҳолӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. масъалаҳои рӯзномаро ба вакилони маҷлиси намояндагон масъулони соҳавӣ шарҳу тавзеҳ намуданд.
дар муассисаи давлатии боғи ирами шаҳри душанбе даври дуюми фестивал озмуни ҳунармандон ва косибон беҳтарин усто ва шогирд баргузор шуд. Тадбири мазкур бо мақсади рушд, эҳё ва тарғиби ҳунарҳои мардумӣ, дастгирии устоҳои халқӣ ва тақвияти анъанаҳои устоду шогирд роҳандозӣ шуд. фестивал озмун ба як майдони воқеии намоиши ҳунари волои миллати тоҷик табдил ёфт. Дар гӯшаҳои гуногуни боғ ҳунармандону косибон маҳсули кору заҳмат ва ҳунари дастаи худро ба маърази тамошо гузоштанд. Аз гулдӯзиву чакандӯзӣ то кандакорӣ, кулолгарӣ, бофандагӣ, оҳангарӣ, заргарӣ ва дигар ҳунарҳои қадимаи мардумӣ диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб мекард. Инҷо на танҳо маҳсули меҳнат, балки таъриху фарҳанги миллат таҷассум меёфт. Ҳар ашё, нақшу нигор ва маҳсули дастӣ бозгӯи завқи баланди зебоипарастӣ ва истеъдоди нотакрори ҳунармандони тоҷик буд. ҳайати комиссияи озмун аз намоишгоҳ дидан намуда ба сатҳу сифати маҳсулот ва ҳунару маҳорати волои устоҳо ва шогирдони онҳо баҳои баланд доданд. махсусан таъкид гардид, ки ҳунарҳои мардумӣ ҳамчун ҷузъи муҳими фарҳанги миллӣ бояд ҳифз ва ба наслҳои оянда интиқол дода шаванд. дар ин миён нақши усто ва шогирд бисёр муҳим арзёбӣ гардид, зеро маҳз тавассути ҳамин пайванди наслҳо ҳунарҳои аҷдодӣ нигоҳ дошта мешаванд. устодони соҳибтаҷриба донишу малакаи худро ба ҷавонон меомӯзанд ва шогирдон бо шавқу завқи зиёд ин ҳунарҳоро аз худ менамоянд. ин раванд барои пойдории ҳунарҳои миллӣ ва иқтисоди эҷодӣ заминаи мусоид фароҳам меоранд. зикр гардид, ки мардуми тоҷик аз азал соҳиби тамаддун ва фарҳанги ғанӣ буда, маҳз ҳунарҳои мардумӣ яке аз нишонаҳои равшани соҳибтамаддунии миллат ба шумор мераванд. осори боқимондаи ниёгон ва анъанаҳои ҳунармандӣ гувоҳи онанд, ки тоҷикон дар тӯли таърих бо зеҳни созанда ва завқи баланди ҳунарофарӣ шинохта шудаанд. дар маросими расмӣ чорабинӣ масъулин иброз доштанд, ки мақсад аз баргузории фестивал озмун пеш аз ҳама дастгирии ҳунармандон, эҳёи касбу ҳунарҳои мардумӣ, таҳкими мактаби устодиву шогирдӣ ва баландбардоштани ҳисси ифтихори миллӣ мебошад. чунин чорабиниҳо барои рушди сайёҳӣ, муаррифии фарҳанги миллӣ ва ташаккули бозори маҳсулоти ҳунарӣ нақши муассир доранд. дар ҷамъбасти фестивал озмун ғолибон аз рӯи номинатсияҳои гуногун муайян гардида дар фазои тантанавӣ бо диплом, сипоснoma ва маблағҳои пулӣ сарфароз гардиданд. ин иқдом ҳамчун нишонаи эҳтиром ба аҳли ҳунар ва қадршиносӣ аз заҳмати онҳо арзёбӣ гардид. барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони шинохта анҷомбахши чорабинӣ гардид. сурудҳои ватандӯстона ва оҳангҳои дилнишин ба фазои идона ҳусни дигар замн намуда хотири иштирокдоронро болида сохтанд. 24 апрели соли 2026 дар иҷлоси 82-юми комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони милали муттаҳид барои Осиё ва уқёнуси Ором (МЕСКАТО), ки дар Бангкок баргузор гардид, қатномаи таҳкими ҳамкорӣ дар самти рақобатпазирӣ, робитапазирии нақлиётӣ ва логистика ба манфиати рушди устувор дар Осиё ва уқёнуси Ором қабул карда шуд. қабули қатномаи мазкур дастоварди муҳими навбатии дипломатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. он ба баровардани Тоҷикистон аз бунбасти коммуникатсионӣ ва табдил додани он ба кишвари муҳими транзитии минтақа равона гардидааст. имрӯз Тоҷикистон таҳти роҳбарии хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо иштирокдори фаъоли равандҳои байналмилалӣ мебошад, балки яке аз кишварҳои созмондиҳандаи рӯзномаи ҷаҳонӣ оид ба масъалаҳои калидии рушди устувор, аз ҷумла дипломатияи об, устувории иқлим, амнияти энергетикӣ, ҳамгироии нақлиётӣ ва ҳамкории минтақавӣ дониста мешавад. дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳоти Миралиободи ноҳияи Восе дар назди беморхонаи деҳотӣ сохтмони бинои нави сеошиёна идома дорад. иншооти мазкур бо маблағгузории ҳукумати мамлакат сохта мешавад. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкори мо Хоҷа Назриев. با
مقصد بهتر و خوبتر برای ماندن خدمترسانی طبی به اهالی در ناحیه وسیع در دهه هولبک دهات میرعلی آباد نزد بیمارخانه رقم 1 کارهای ساختمانی بینای نو عبارت از 3 آشیانه ادامه دارد. ساختمان انشاءات مذکور در دوره کارهای آبادانی بخشیده به استقبال ارزنده از جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با مبلغ گذاری حکومت جمهوری تاجیکستان به نقشه گرفته شده است. بینای مذکور عبارت است از 3 آشیانه که در هر یک آشیانه او جایگیر می شود شعبه احیاگری، شعبه جراحی و شعبه تراپی که این اقدام گرفته حکومت مملکت برای باز هم بهتر و خوبتر شدن سطح خدمترسانی طب در منطقه در ناحیه برای ما خیلی کمک میکند. در کارهای ساختمانی انشاءات مذکور 10 نفر ساکنان محلی به جای کار فرا گرفته شدند. ماه اپریل قسمت کارهای ساختمانی در آشیانه یکم بینا به انجام رسیده. کارهای ساختمانی در آشیانه دوم آغاز می‌یابند. گزارش خوجا نظریف، خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. дар ҷамоати деҳоти 10 солагии истиқлолияти шаҳри турсунзода сохтмону навсозии муассисаҳои таълимии рақамҳои 16, 111, 42, 48 кӯдакистони хусусӣ ва толорҳои варзишӣ бо суръат ҷараён дорад. ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Работ сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 66 ва маркази савдо ва хизматрасонӣ идома дорад. тибқи нақша иншоот то ҷашни 35 солагии истиқлоли давлатӣ ба истифода дода мешавад. ҳамчунин дар деҳаи лолазори ҷамоати деҳоти 10 солагии истиқлолият хонаи доругузаронӣ сохта шуд. дар доираи ҳамин созандагию бунёдкорӣ ба тариқи ҳашар аз ҷониби сокинони деҳаи дурдасти кӯҳистони Навобод дар ҷамоати деҳоти Регар об бароварда мешавад. ҳамасола моҳҳои апрел ва май дар натиҷаи бориши боронҳои пайдарпай сатҳи оби сою дарёҳо баланд гарида соҳилҳоро рахна мекунад. ин раванд ба хоҷагии халқ зиёни ҷиддӣ мерасонад. бобати пешгирӣ аз селу обхезиҳо дар шаҳри Кӯлоб корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ идома доранд. ҳамкорони мо мавзӯро идома медиҳанд. идораи беҳдошти замин ва обёрӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри Кӯлоб мавзеъҳои осебпазирро муайян ва дар онҳо корҳои соҳилмустаҳкамкуниро ба роҳ монданд. ҳоло дар корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ 2 экскаватор, 2 мошини боркаш ва 1 крани борбардор ҷалб гардида кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Кӯлоб дар соҳили дарёи Ёхсу сатҳҳои муҳофизатиро мустаҳкам менамоянд. дар ин кор аз тахтасангҳои оҳану бетонии гаронвазн ки тамоми 5 моҳи охир омода карданд истифода мебаранд. айни замон 2518 тахтасангҳои оҳану бетонӣ дар захира дорем ки имрӯзҳо дар ҷои осебпазири дарёи Ёхсу сои Тебалай корҳои насб кардан рафта истодааст. айни замон мо дар дарёи Ёхсу мавзеи каминати хонасозӣ корҳои солимстаҳкамкунӣ карда истодаем. мавриди зикр аст ки то ин дам мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ ва идораи беҳдошти замин ва обёрӣ дар ҳамкорӣ бо кумитаи ҳолатҳои фавқулода сои Тебалай ва дигар сою обпартовҳоро дар дохили шаҳр тоза намуданд. бо ин роҳ як қатор мавзеъҳои осебпазир бехавф гардонида шуданд ва саривақт гузаронидани корҳои сохтмонӣ ва соҳилбандӣ аз офатҳои табиӣ пешгирӣ менамоянд. дар шаҳри Кӯлоб 28 мавзеъи хатарзо қарор доранд ки айни замон корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар соҳили дарёи Ёхсу идома дорад. давоми чанд соли охир бориши боронҳои пуршида дар минтақаи Кӯлоб моҳи апрел ва аввали моҳи май ба вуқӯъ мепайвандад ва селообхезӣ сабаби рахнашавии соҳилҳо мешаванд. ба ин хотир фасли зимистон ва аввали фасли баҳор корҳои соҳилбандӣ вусъат гирифта соҳили сою дарёҳо мустаҳкам карда мешаванд. ҳаҷми гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон бо давлатҳои иштирокчии барномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид барои иқтисодиёти Осиёи Марказӣ 2,1 миллиард доллари амрикоиро ташкил дод. ин нишондиҳанда исбот нисбат ба соли 2024 ба андозаи 80 миллион доллар ё 4% афзуда аст. ин нукта дар мулоқоти вазирони нақлиёти кишварҳои иштирокчии барномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид барои иқтисодиёти Осиёи Марказӣ дар Бангкок иброз гардид.
дар ҷумҳурии беларус рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ифтитоҳ ёфтанд. рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии беларус бо мақсади таҳким бахшидан ба робитаҳои фарҳангӣ ду давлат доир карда мешавад. бо мақсади таҳкими робитаҳои фарҳангӣ ва муаррифии мутақобили фарҳангу ҳунари ду давлат то имрӯз рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии беларус дар ҷумҳурии тоҷикистон солҳои 2007, 2015, 2018, 2024 ва рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии беларус солҳои 2008, 2016 ва 2021 баргузор гардиданд. ҷузъиёти бештари мавзӯъ дар гузориши навбатии барнома. рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии беларус аз таҷлили ҷашни наврӯз оғоз шуд ки онро сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии беларус ташкил намуд. даромадгоҳи қасри ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Минск бо рамзҳои наврӯз оро дода шуда буд. вазири фарҳанги тоҷикистон матлубахон сатториён меҳмононро ки дар байни онҳо роҳбарон ва намояндагиҳои миссияҳои дипломатӣ дар беларус аккредитатсияшуда ҳузур доштанд табрик намуд. ҳайати беларус бо роҳбари вазири фарҳанги он кишвар Марат Мараков бо дастовардҳои ҳунармандони тоҷик шинос шуданд. пас аз як барномаи кӯтоҳи консертӣ меҳмонон ба толори бузурги қасри ҷумҳуриявӣ барои иштирок дар маросими расмии ифтитоҳи рӯзҳои фарҳанги тоҷикистон дар беларус ворид шуданд. ҳамчунин муовини якуми дабири кулли кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақил Игор Петришенко бо суханони табрикотӣ баромад намуд. таъкид гардид ки фарҳанг василаи муҳими наздиксозии халқҳо буда ба рушди ҳамкориҳо дар ҳамаи самтҳо мусоидат мекунад. барномаи консертӣ аз 21 номераи ҳунарӣ иборат буд. ҳунармандони тоҷик жанрҳои гуногуни мусиқӣ аз ҷумла шашмақом, фалак ва эстрадаро пешниҳод карданд. баромадҳо бо рақсу мусиқии ансамбли Гулрез ва ҳамовозии оркестри давлатии симфонии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи баланд пешниҳод шуданд. ҳамчунин сурудҳои машҳури беларусӣ «Беловежская пуша» ва «Кучаравая» иҷро гардиданд. ҳар як баромад бо кафкубиҳои гарми тамошобинон истиқбол гирифта шуд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки консерт